Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом алейкум бачаҳако. Нашри навбатии барномаи футбола пешниҳоди шумо мегардонем. Неймар тонист. Ова тонист ки бо дар центр внимания пресса шава. Баъд аз тарафи президенти ПСЖ Насер Алхелайфи эълон шудани хабаре ки Неймара дар ПСЖ ҳичка намеқапа ва куҷо рафтанаш ай худаш вобастаи, Барселона ва Реал дар фикри харидории бозингар зада, ҳар якташон таклифҳои хучона аллакай карданд. Реал Мадрид ба ПСЖ Каземироро 140 миллион еврои дига болои пешниҳод кард, вале ПСЖ то ҳозир ягон ҷавоби аниқ надодааст. Ана Барселона боша дар навбати худаш эълон кард ки агар Неймар ба Барселона баргаштан хоҳа, ӯ бояд публично бахшиш пурса. Ба ПСЖ боша Каутиньоро 100 миллион еврои дига болои пешниҳод кард, вале то имрӯза Неймар ягон хел бахшиш напурсида. ПСЖ боша Неймара ба Барселона танҳо ба маблағи 300 миллион евро фурӯхтанда тайёрай. Короче, янамуд қасбгирӣ мешава бигем. Айрӯи ахбороти сомонаи Ле Парижен Леандро Паредес баъди ним сезони неудачни гузарондагиш дар ПСЖ шояд баргашта карьераи худша дар Зенит давом диҳад. Чхеле ки Марка хабар мерасона, Реал Мадрид чанд рӯз пеш гузариши полузащитники худша Маркос Лорентера ба дастаи Атлетико Мадрид тасдиқ кард. Нархи гузариш 41 миллион евроро ташкил мекунад. Фурӯхтани полузащитники Родри ба Манчестер Сити ба нархи 65 миллион евро шояд барои Атлетико ягона сабаби харидории Лоренте шуда бошад. Айрӯи хабарҳое ки дина дар сомонаҳо пайдо шуданд, Реал Мадрид ва Тоттенхем оиди трансфери Кристиан Эриксон ба розигӣ омаданд. Айрӯи гуфтаҳои шахсони масъул, Реал ба ивази Эриксон Дани Себайосову болои 40 миллион еврои дига дода, рӯзҳои наздик гузариши Эриксона официально эълон мекунад. Харидории Пол Погбаи Манчестер Юнайтед то маҳкамшавии равзанаи трансферӣ номаълум мемонад. Дар чемпионати Копа Америка пешайбозии Аргентина ва Парагвай ай ситораи футболи Аргентина ва капитани сборнаи Аргентина Лионел Месси комментария гирифтанд ки дар комментария баъди саволи оиди вае ки Роналду мехоҳад тарки Ювентус кунад ва сабаби таркниш и ғолиб биромадан дар Лигаи Чемпионҳо мебошад, Месси гуфт ки Роналдо бозингари дараҷаи олия ва агар ки ӯ бихоҳад биёя Барселона, то ки дар сезони нави Лигаи Чемпионҳо якҷоя кӯшиш кунанд ки ғолиб бароянд. Ба гуфти шумо дӯстон, ҳамин хабар роста ё ки не? Фикрои худтона дар комментария бинависед. ба ҳамин тамом дӯстони азиз, раҳмати калон барои диққаттон ва гуфтанием ки чанд қайки ки метавонед моро дастгирӣ кунед, ягон камбудӣ боша бахшиш ва ба қарибӣ барномаҳои нав ба нав бо мешаванд оиди UFC ва дигар варзишҳоам. Ай шумо мода фақат диққат дар кораю дастгирӣ. Аму подписатсия кунед, аму колокольчика биҷиқен, дроен, тамошо кунед, то ки мо бидонем ки танҳо нестем. Раҳмати калон ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошед. Audio Jungle.